ассалому алайкум дӯстони азиз. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монандро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд 75,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. 5 сотиқ заминай, 2 дар хона бо калидорош. об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 75,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа, духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 67 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи политехникум. якхонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 36 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми сеошонага. нархаш 180,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12-ум микрорайон. якхонага квартира дар 1-ум ошона қарор дорад. 35 квадрати метр ремонти хона замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. нархаш 185,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, духонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 50 квадрати метр ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 130,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. 2 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад.
خونه‌ها با ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хӯнаҳо евроремонт. Гирдаш маҳкам аст. خونه در نزدیکی مکتب، ساتیک، بازارچه در نزدیکیش است. نرخش 348,000 سومون. کسی خریدار انیق باشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر را از صاحب خانه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر کلوب دوخонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 50 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 150,000 сомон. کسی خریدار انیق باشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر را از صاحب خانه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر اسواره دوخانگاه کوارتیرا در دویم ошона قرار دارد. 58 کвадрат метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно бо чиди чораш фурӯхта мешавад. нархаш 149,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусинзода якхонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 40 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб Саатик роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 34 микрорайон духонага квартира дар 10 ошона қарор дорад. 47 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб Балниса дар наздикиш аст. нархаш 210,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳаст. бародаро, агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 112 микрорайон духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 68 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. 2 лифт дорад. 2 ванна, 2 ҳоҷатхона, 2 балкон дорад. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан срочно фурӯхта мешавад. нархаш 535,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед
ва фикратона ҳатман дар комментария нависен. Агуҷо хунои фурӯшӣ, квартираи фурӯширо пешкаши шумо кунем, шумо ҳатман фикратона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. агуҷое ки шумо гуфтен, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. шумо ҳатман моро дастгирӣ кунед. дар видео лайк монед, видеоро падилица кунед. хай бародаро, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.